як давои бисёр хуб барои беморони қанди хун. Салом дӯстони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Як давои бисёр хуб аз бомия тайёр мекунем. Онро оби бомия меноманд. Барои беморони қанд бисёр муфид аст, чун бомия саршор аз фибр аст. Фибри мавҷуд дар бомия ба танзими ҷазби қанди хун дар бадан кӯмак мекунад ва аз афзоиши ногаҳонии қанди хун пас аз ғизо ҷилавгирӣ мекунад ва саршор аз витаминҳо ва бахусус витамини гурӯҳи Б ҳаст ва барои тақвияти бадани шахсони бемори хун ки бештар дар режими ғизоӣ ҳастанд кӯмак мекунад. Хуб, шурӯъ мекунем дӯстон. Бомияҳоро шуста сару нӯкашонро мегирем. Онҳоро ду ва ё калонтар бошанд 4 тақсим мекунем. Барои як дафъа барои мо 2-3 дона бомия кофӣ аст. Ва онҳоро дохили зарф мекунем. Зарферо гиред ки сарашро баста мешавад ва диққат кунед оби ҷӯшомадаи хунукшуда. Обро меҷӯшонед, хунук мекунед ва аз рӯи бомияҳо мерезед. Сарашро баста 12 соат нигоҳ медоред. Диққат кунед дӯстон, хеле муҳим аст. Бояд ҳатман 12 соат истад ва саҳар дар дили наҳор менӯшед. Яъне агар шумо саҳар соати 5 нӯшиданӣ бошед, бегоҳ аллакай бояд соати 5 инро тарк карда дар об монед. Бояд 12 соат фосила ҳатман риоя шавад. Яъне агар соати 5 нӯшед, 5 бегоҳ, 6 нӯшед, 6 бегоҳ тарк мекунед ва саҳар ки шуд дӯстони азиз, мо танҳо обашро меполонем мегирем, бомияҳо дигар ба мо лозим намешавад. Ана ҳамин обро саҳар дар дили наҳор менӯшед ва ин амалро 14 рӯз давом медиҳед. Баъди 14 рӯз истироҳат мекунед. Ва дӯстони азиз, вақте ки саҳар оби бомияро нӯшидед, дар нисфи рӯзӣ бошад, баъди таом як қошуқча дорчинро дар оби ҷӯшомада ҳал мекунед. ҳамин чӣ хеле ки дар навор мебинед. Баъди ғизо хӯрдан, ин аллакай баъди ғизо, инро баъди ғизо менӯшед. Яъне саҳар бомия менӯшед, оби бомия, нисфи рӯзи таом ки хӯрдед, як қошуқча дорчинро дар оби ҷӯшомада тарк карда баъди таом менӯшед. Ин барои ҳал кардан ва барои қанди хунро танзим кардан ҳам кӯмак мекунад. Дӯстони азиз, чанд нуктаи муҳим. Аввалан, пеш аз истифода ҳатман бо табиби худ машварат кунед, зеро шахсоне ҳастанд ки ҳассосият доранд. Муҳлати истеъмоли дору 14 рӯз аст. Баъди 14 рӯз истироҳат мекунед ва боз 14 рӯзи дигар дубора такрор мекунед. Саломат бошед. То дидор.